ана дӯстои азиз, ҳар як чиз сезон дорад. сезони зангирӣ ҳам омад. Шабачакҳои Москва омадест янака. ана бародаро, ман ҳамин сайта тавсия метавонам. Арзон костюм дар хизмати мову шумо дар бозори Корвон. Дар ҳақиқат арзон. тамоми намуд свето ҳаст. савзуд мефора, бардови мефора, свети долларот мефора. ина марҳамат. танҳо кастону бурук нест. дар инҷа нафароне ки дар классик ҳавас доранд, классик пӯшида мегарданд, пиҷакҳои замонавӣ ҳаст. бурукҳои аделна тоқа бурук мефурӯшанд. бурукҳои замонавӣ ай тамоми намуд брендҳо ҳаст. шумо танҳо занг бизанед, рақамҳо ҳаст. ана домод, вақте ки кастону бурука пӯшидӣ, арӯсуд не хисрат дар пешат мехезад. мега ана домод. ана бародарои азиз, барои шумо тамоми намуд кастону бурукҳо ҳаст. ира ини якаш ҷудо мешава, ҳуй мешава. ина бинед ва аднатониш ҳам ҳаст. и 6 тугмаша бо 2 тугмаш ҳам ҳаст. то 1 тугмаша ҳаст. бовар мекунед? фақат шумо ҳамин сайда бидорен арзон кастумда тамоми намуд кастон бурука дарё мекунед. бисёр домодо мега ки ман камазистум, иш мега ки ман дар оғун кор мекунам, нархаш қиматай ман як бор мепӯшум, дар ҳамин домодӣ мепӯшум, яъне дар шаҳӣ мепӯшум. ҳеҷ гап не. ана мира сифатша диден, нарх навошам диден. шумо метавонед ки як рӯза ду рӯза прокат бигиред бемония. дар хизмати мову шумо дар бозори Корвон. Дар ҳақиқат арзон. арзониш майли омади хариди нахаридӣ, як рӯза прокат мегирӣ, ду рӯза прокат мегирӣ, мери. бародарои азиз, дар ҳақиқат магазин арзонай. ина номшам бибинен ки арзон кастум. ҳамира подписатся ки худдам ки дар кор нашид, додартай, я бачи холатай, я хештаборта дар кор мешавад.